салому алейкум, бо ман, бо Шерхан, бо ҳамаи мобишоп. Ман рӯз хостам ки як бор дига шуморо вақтотона бигирам, и камакаки дигаам ғам битунтонам. Барои чӣ? Барое ки бисёр вақтҳо дар дига бозоро, дар дига бозорои онлайн маркетинг и так дале ҳастай наушникҳое ки дар гӯшотон мемоне, кайфиятро намефаҳме. Ман рӯз вообще дар бораи наушник нахостам гап задан, то вақте ки гуфтанд ки компания Apple запускад кард AirPods Pro-ра, AirPods Pro. То вақта ман AirPods 2 истифодааш мебурдам. И уже дар дасти ман как бы дута наушника, AirPods 2 и AirPods Pro. AliExpress медурем миллионта наушника дар уҷада. Гап сари ин мерава ки мо чанқа наушники качествен истифода мебарем. Инами ҳама чизи муҳимае. Дига ҳамаш ман фикр мекунам юрундае. Дар 200 сум наушника гирифтан и просто дар гӯшотон монданда, и плюс як чизи китайская ки шумо намедонед дар подвалая сабират кардагиян, дар ҷоя сабират кардагиян, гӯш чӣ қадар нозука, чӣ қадар чизи даркория ки шумо ҳаваи дами як чиза мемоне ки вай гӯш збой метае, шояд адбой метае, ё чӣ меган, збой меган, чӣ меган, ҳамон хеле метае. И баъд чӣ? Барои Apple биромад ки ҳамин масъалаҳоро бартараф кунад, яъне нест кунад. Ин реклама нест, на ки ман хам кӯшиш кардаистам ки ранги реклама нашава, но ман гапи ҳаққа гуфтаистам ки AirPods Pro на самом деле чизе кард ки ман ози ҳамин эмоцияро гуфта наметавонам, барои ки ози ман распаковка кардам ира, уже дар гӯшу мондам. В течение як рӯз ман гаштам қатиш, на самом деле фаҳмидам ки Apple дар соҳаи наушник революция кард. Чӣ хел ҳавои нағз? Как раз вақте ки ҳамин наушникро мо абзор кардем, дар ҳавои боронӣ ғалтидем. Хай борон чизи нағзе, вақте ки борон мезана и плюс дар гӯшот наушника, и наушникҳои ки намесӯза. Ин ҳамин AirPods Pro-ра Apple бо ҳамин хел придумад кард ки дар дурунаш IPS4, то есть 4 IPS матрица мондагие ки чтобы ки агар об брасаша, агар ягон дар дуруни бассейн афтонен, агар масалан ягон хел влага бағалта, то наушники шумо солим мемона, яъне соз мемона, вайрон намешава. И гап дар сари ие ки наушник на самом деле як қадам ба пеш рафтаистада. А AirPods Pro мо чӣ шид? Нашоти AirPods Pro мо дар кисам кофтаистам, бинум дар куҷоя. Ина AirPods Pro бивши собиқ чизе ки ман истифода мебурдам. Диден? И диден. Размершона диден? И чанқа размер дора, и чанқа размер дора. Ака озира проверка мекунем ки дар кисаомон тоғри мегира ё ки не. Допустим ман ози джинс надорам дар танам, но ман киса дорам, дар киса мемонам тожи нормалния, дар иҷа мемонам камакак дарозтаракай. Як минусша мияй ки наушник камакак чӣ хеле ки агар ки ира ихе розкунҷа мекардам, ман фикр мекунам ки беҳтар буд, не ки ҳисоби ки дизайн и геометрически тоғри намегира ихе кардагиян. Хай яхе чизое ҳаста ки природния ира наметавона Apple бартараф кунад, но в общем-то мегӯям ки агар нағз мешид майдатар мекардан, и қадар мекардан, допустим бозам хубтар мешид. Хуб, мерем дальше. Наушник примерно бояд 22 и 27 ноябр уже дар Лос-Анҷелес, Калифорния, United States of America бояд дар фурӯш шава. Не ки уже Apple уже официально 22 ноябр да тасдиқ карда фурӯша, уже дар СНГ, стран СНГ, Россия, Москва и так далее уже фурӯш да биромадаистае. Шумо агар Москва да боша, метавонед сайти biggeek.ru будурен, да уҷа да заказ кунед. Агар Тоҷикистон да боша, метавонед сайти www.mobishop.tg будурен, ҳамин чиза заказ кунед. Нархи официални да Apple Store, нархи ин чиз мешава $250 мешава. И баъде ки шумо ин чиза Apple Store заказ мекунед я оплата мекунед, шумо да 22 ноябр да уже да дастҳои шумо мешава. Не ки шукронаи нами истиқлолият, шукронаи нами сарзамин, шумо метавонед ки mobishop.tg уже ҳозир заказ кунед, количестваш бисёр ками бадай, шояд 2 та ё шояд 3 та боша и так далее. Не ки ман ҳозир гапҳоро гап намезанам, шояд ака гуфтем ки заинтересовани боша будуред, не ки гап дар шумо дахл надорам, ман чиста абзор кардаистам. Окей?
насчет геометрияи конфигурацияи ё то есть геометрияи ами наушник уже шумо физ кине ки бине чанқа майдакай наушник и наушник дар ҳақиқат стоити аплодисмент яйда як қарсак бизане. хулосаи гап мегзарем ба сеюм чиз. умуман чӣ ба ман ҳамин наушника маро заинтересоват кардак. 3 моҳ пеш ман ҳамин наушника да реклама дида будам я техно билогер ай куҷои сурати ҳамира мекаша меовау то есть медизда и мепартоя публикатсия мекуна шитоби ки просмотрош зиёд шава. ман ҳамин копия ҳамин чиза ман дида будам. ман намедонам ки ӯ техноблогер чӣ хетонистай рафта ай офиси Apple ҳамин дизайни ҳамира бидизда грубо говоря и панкна маълумотора. но ҳамон чизе ки ӯ нишон дода буд ин ҳамин чиза яъне наушник май даҳак и параш полоскаи сиё пульт управленияш уже как бы кнопкае пеш агар да ёдтон боша вақте ки шуморо занг мезадан шумо бояд 2 бор тикат мекардед. азбаски гӯш чизи нозукай и Apple дидан ки ихтироати кардагишон камакак хатоае ва ё обни ход кардан ва ё просто наушника мондан и касе ки шуморо занг мезана шумо просто як бор кнопка қати меҷиқе як бор и шумо метавонед ки ҷавоб бите. агар вақте ки шуморо занг бизананд агар да вақте ки шумо хоҳед музика гӯш карданда просто як бор дига меҷиқе наушниктона. агар хоҳед ки шумо музикатона пеш кунед 2 бор меҷиқе. агар хоҳед ки музикатона ақиб пешангина шавонед 3 бор меҷиқе. агар хоҳед ки ай режими прозрачный бигзаре активни шумоподавления да бигзаре то ира ҷиқида месте режимо иваз шидан мегирам. режими прозрачный чия режими прозрачный яъне вақте ки наушника мемоне шумо метавонед ҳам хутона гӯш кунед и ҳам окружаиша гӯш кунед ки чӣ гап рафтааст и да берун чӣ гапай. яъне чихе да процессори ин наушник як процессори H1 процессори чипи майдак мондагиян. агар ира вақте ки ҳуй кунед наушника ай бараш чип да инаи мобайн истодагия и чип чикор мекунанд. чип да як секунд то есть да 200 да як сония 200 намуд функсияра иҷро мекунад яъне 200 секунд масалан як информация овоз ау пара мешава то ҳамун шиданаша уже информация дар гӯш шумо мераса. масалан шумо да автобус рафтаесте ёки да пешиход рафтаесте вдруг яки мошин мегзарад дар гӯшото наушник баланд мондагия шумо музика гӯш кардаесте сигнали ҳам мошина шумо мефаҳме и метавонед ки хутона ай авария эмин бикунед. и плюс режими активни шумоподавления барои чие ки вақте ки режим да мемоне музика уже дар гӯши шумо дуромад и бовар кунед на самом деле вақте ки нера дар гӯш шумо мемондем ҳамиқа гӯшо дар мекард максимум 1 соат кор мекардам қатъи чиз ё 2 соат уже мефаҳмиди ки ҳами поверхности гӯшуд уже дар кардаеста. ин хати проблема неста и уже резин дора дар дуруни комплектацияш 5та то есть 3та не 5та не 3та вакуум дора яъне 3та вакуум дора майда 3та вакууми дополнительный дора калон яъне общи 6та вакуум мешавад. шумо метавонед ки дар ҳолате ки ин чиза гум карде дар ҳолате ки ин уже насадкатон калон шид ё ки гӯштон калони баъда ина дуромадаиста шумо ира метавонед канда и баъди шумо метавонед насадкаи калонтара бимонед. як хело гӯшошон калонае ку шумо просто мегиред насадкара алиш мекунед и метавонед ки як кас дига истифода барад ё ки мехоҳед ки шумо буфурӯшед вайтона AirPods тона просто насадкатона мекане и якта дига чӣ мекунед. но к сожалению баъди ки AirPods то есть компания Apple фаҳмид ки хеле функсияра уже кадаистаи мардумира истифода мебарад баъд мефурӯша ва сразу насадкара гирифт платный кард. ози насадкаш да Apple примерно 8 ё 12 доллар полни комплектация як дона наметавонед харида. чтобы насадкара бихаре именно Apple 12 доллар метавонед бихаред. ин ҳамихи гапу нашоти шумо активни подавления яъне чӣ хелай. ман ҳамин чиза дар гӯшҳо мондам и ман вақте ки мондам вақте активни шумоподавлениеро ҷиқидам ман берунда ҳеҷ чира намефаҳмам вообще ягон чира яъне ман фикр мекунам ки вақти самолёта мешинем беғарзи вас дига чизе намебиёд. ин ҳами хеле чиза яъне кайф мекунед. ман ира наметавонам фаҳмонданда барое ки шумо бояд ҳатман як бор попробовать кунед. и компания mobishop.tg барои
информатсияи даставерни шитобе ки хушрӯтар дар бораи техника бифаҳмед, бидурӯед дар телеграммаи мо mobishop.tg ном дора, бидурӯед подписатсия кунед, дар уҷода ҳар хел информатсия ҳар хела шавад. Ашто касаитса дар бораи нархиш, нархи и данный момент чӣ хеле ки гуфтам 250 UE дар штати Калифорния, то есть дар штати Иттиҳоди Амрикои, неким дар ҷумҳурии Тоҷикистон камак нархиш гаронтара, не толика дар Тоҷикистон, барое ки ё вақте ки пеш мебиёянд нархиш 3300 сомон сар мешавад. Барои гуфтанӣ дорам ки наушник на самом деле чизи нағза и плюс як чиз дигар гуфтан намонад ки устройство сета микрофон дорад, яъне микрофонҳое ки передниш чӣ функсияро иҷро мекунад. Вақте ки шумо даже музика гӯш кардаесте и абонемент як ягон чи гап мезанад, микрофон ҳамо овоза короче обработка карда дар гӯши шумо мепартояд ки собеседники шумо амихе фалони гап зад. И барои авай AirPods Pro тонест ки як чизи нав нишон буд. Ана шоти ки iPhone 11 Pro Max и так дали беғайр аз се камера мара лично шахсан чӣ мегӯянд вдахновлят накард ё ки чӣ мегӯянд ба ҳайрат нагзошт, не ки ҳамин чизе ки нархиш ҳамагӣ оянда да 2000 чанд сомона, яъне 3300 сом ҳози ҳамин нархшай мара тонест ки да ҳайрат бимона. И барои ҳамин ман омадам ҳамин парки садрин, яъне то есть кружка бирам, яъне опера балет. И аз ҳамин сабаб ман ҳамҷа опера балет омадам ҳамин информатсияро хостум шумода расонам бо як тантана, бо як хурсандӣ ки на самом деле Apple молодец, Apple ба гапаш нест, и Apple якта. Одамое ки ҳозир гуфтааста мегӯянд Sony пеш ай ҳамин модел як аппарата бироварда буд ки ҳамин функсияро иҷро мекард. Apple бутавая дуздида не, барои чӣ? Барое ки дар иҷода ҳар як режимиш ду уровень дора, яъне ман эквалайзери то есть мебахше ҳамое ки режим подавления плюс прозрачный режим шад ду уровень қати шумо метавонед пасту баланд кунед, кнопкаро ҷихида вай кунед, ҳатман вақте истифода бурдед баъд метавонед хушрӯ фаҳмида. Як чизи дига ки наушник зарядиш примерно 4,5 соат мебара. И вақте ки шумо хосте ки дар режими вай прозрачный режим истифода баред, то 5 соат мебара. Дар ҳолати дига агар полный заряд гирифта боша 24 соати ровна мебарад. Допустим масалан шумо наушника ҳамиҷада монде и баъди 5 минут гирифте, шумо уже 1 соат метавонед истифода бурданда. Агар дар ҳолате ки бо як системаи дига ман шумода мегӯм, дар ҳолате ки полный зарядиш буд шава, шумо метавонед ки агар iPad Pro нав дошта боше, метавонед ки ира заряда бимоне. Но гуфтан ки даже iPad-ои кӯна қати ҳамин заряд мегирад, ҳамеша ман аниқ накардам, проверка накардам, не ки iPad Pro нав қати дидам ки дар ҳақиқат заряд мегирад, ё iPad Pro ё MacBook. И фикр мекунам ки Sony пускай бисёр гап назанад, кору бори хича кардан гира, барое ки иҷада вақте ки шер да майдон омад, гиргурубо бояд раҳ бояд битиянд. Хулосаи габи намихе буд бачаҳо, ман абзорчаи майдаак нормальни абзорча дар розыгриш мо мондагием, ята беспроводной колонка, метавонем гуфта спикер. Комментария любой хе бинависен, любой хе дилтон маъқулай. Ман комментариётонро ҳамаша мебинам, нигоҳ мекунам. И коме ки комментарияи нағзи фикри нақша дар бораи AirPods Pro се гап мезанад, ман ҳамуда вай мекунам, туҳфа метам и сторизи мобишопда мемонам видеоша. Так что ҳама вақт рӯ ҳафтода нашавед, барое ки поёни шаб бисёр сафед аст барори кор омада. Бо гуфтани як чиз дига, апо бародаро хоҳаро ҳаматон ҳаминҷа видео кадирста болора дидем мусичаҳо кафтаро ҳастанд ки мо шумо дар ғами нами наушники AirPods Pro ма ай бачаҳо дар фикри хонаи гарм, як ҷои гарм бошанд ки бечоро гармида мисол лонашон авай кунанд ё ки гарм шаванда. хулосаи гап барои авай хонаотон отоплениётонро гирён кунед и пули отоплениеро сари вақт додана фаромӯш накунед. Окей? Как хулосаи гап бачаҳо, хела вақт ман наметонистам чӣ кардан, дроп тест кардан. И вақти ҳамун расида ки ман дроп тест кунам, барое ки ман уже дар дастам AirPods Pro дорам ку. И AirPods-и стари ман хулосаи гап чанд как раз мара бисёр нервирид мекард, яъне как раз мара бисёр ғам медод ба хотири чӣ? Ба хотире ки як таш кор мекард, як таш кор намекард. И ман
хостам ки ҳамира дроп тест кунам. Дроп тести ма ду намуда. Яке ай боло мепартоем, меғалта ку мебинем ку мешкан ё не. Баъд удари вазмин қати ай боло поён. Ина бини. 1 2 3 ана бародарои гиромӣ, фикр мекунам ки кезиш соз буромад, лекин к сожалению наушник уже шикаста шидак. То зихе мекунем, мезанем. Хоб бачако, диде AirPods Pro неу AirPods просто шикаст. хулосаи гап, худо раҳмат кина амёра. Бисёр хизмат карда буданд ва ҳар чизе ки хизмат карда мешавад ва хизмат мекунад, мо ӯро раҳмат мекунем. Раҳмат шумо дам, раҳмат.